Саъди ҷон. Лабай. Охи, аэропорт расидем, ту каймада билет мегирӣ? Бе билет куҷо мерама? Э, отиҷон, ма барвақт билети тира гирифтам. Кай гирифтӣ? Дир қадам ба қадам қати маи ку. О, ина ай авиакассаи Шаҳноза. Чӣ хеле? Инами 5 дақиқада билети тайёр мекунам. Нумеракҳои азизи ма, агар барои шумоам билети самолёт дар кор боша, ман ҳама ватсапи авиакассаи Шаҳнозада занг бизанем, дар 5 минут соҳиби билет мешавем. Рафтем, бачам. Ишқа маро дарёб, лабибом инентари, инентари тоза, ишқам маро дарёб. Зиндагӣ чист? Хуни дил хӯрдам, зери деворе орезу мурдам, зери деворе. Дар ҳами барфира рӯзу наметан дар хона камтара гарм шави. На ҳами барф мезана, на печкара алов мекунӣ, занг мезана: «Эй, иҷа биё, иҷа биё». Ту кай ҳами хе мешида бошам, ҳайрон. Кучкар саҳар қади киҷо рафтеста боша? Э, сози, ҳамсоя, сози, сози. Ҳамсояҷон, сози, саломат шо, фарзанда. Меша, рама. Чо кади? Ман рафтум. Э, бача, бес чи тинҷие охи тасаросима? Ай, киҷо тенҷиай, ай, киҷо тенҷиай? Бо чӣ гап? Нав ҳами печкара алов кардам, гуфтум камтара гарм шавам. Ҳами акамай ку занг задай, хонада проблемай, қати занаш ҷанг шидай, бирам ҳамроҳ я ҳал кунам, биём. Зиндагии худат чӣ хеле охи, ака? Зиндагии худат, ҳамсоя. Э, зиндагии ман напурс. Бо чӣ гап шид? Дар хона на картишка, на пиёз, на гӯшт. 4 рӯза дар ҳамун хона қати ҳамун занак анами каштал ба каштал гирифтестем. Дигар намефурам хона бирам. Ма бирам ҳамун проблемои акама решать кунам. Кучкарҷон, зиндагии худта решать карда наметунӣ, хона ака чида мера, чида мера? Ман ҳайрон мешавам. Ирӯз раис меояд, ҳами зур. Отаҷон, ҳама ҷоро шидум, хонаро ҳамаша кардум, аю киришо барфоро ҳамаша гирифтум. Э, ту молодец, ҳамаро тоза кардӣ? Ҳама, ҳама, ҳамаша. Э, гап нест, кор форидест. О, дилум бо. Тамом, ина лапотка ченихта. Ай ку. Ирӯз раис меояд. Анана бача калон шава, ёрдамчии падар мешава, мегӯяд, ростай. Аюс шумӣ. Молодец, молодец. Ина якора руфта, ина крыша наруфта, крыша оли меғалта иҷа. Раис омад, раис омад. Ман тара гуфтам, крыша набру, бурои мошина тоза кун, мон омадеста. Ассалому алайкум, раисҷон. Тоз, тинч, саломатӣ, хуб? Аҳсан, молодец, анам хел тозагӣ. Барф задеста, тез тез сабукиш хел тоза кардам ки. Ман тара гуфтам, мошина тоза кун, болои крыша тоза кун. Крыша дар дуру бизана, ту медони ҷо чанд ҳазор сомон расход шудаге. Ту ин лапотка чида бо ин ҳавли парта? Бада. О, раис, охи барф задеста, мо тоза кардеста, қади бача. Молодец, раҳмат, иҷа биё. Ман ҳазор бор гуфтум ки Раис, раис, лапоткара шикасти қарибе. Ҳами чӣ да ҳавли кам саги ма ку? Сак? Рекс. Ҳа, раис, нако, нако, ура ма прогулка роӣ кардагим. Соза охи? Исусу. Авқот павқот ша додӣ? Ҳама чӣ додам. Болои крышора буру, иҷара и кие гудак? И бачама охи. Ҳа, аҳсан, аҳсан. Хатим овардагим, дикаса. Ягон камбуди, ягон шикоят нест? Камбуди, шикоят ҳаст, раисҷон. Ман ҳамин масъаларо гуфтам, ака, 5 сола дар таги дастат кор кардам, ина бачамам калон шид, ина дидӣ, ака, ҳамин масъалаи ҳамин маблағ, ойлик. Имрӯз ойликая? Не, 2-3 рӯз пеш ойлик буд, охи ирӯз хайрат омадӣ. Дуруст, дуруст, ман набудам, рости гап. Дуруст, мо давода будем, охи Роналдо занг зад, Роналдо. О, чӣ мегӯяд? Роналдо, Месси ҳоли ҳар душ баҳсбара кардесян, даводав исусу як бало ки через ки мегам, мо Истиқлол кор дабудуроем. Не ки зур мешавад. Истиқлол нагирифтесаша корда. Намегираш? Намегираша. Хай, ӯ майли, ҳаму ойлика, ойлика, ҳаму ойлика камтарак бардошта медодед. Ҳа, бардошта. Ҳо. Хоб, бардошта гуфтия, ина, додарҷон. Ина чӣ кор кунам? Гуфти ойлика бардошта, ту ина бардошта, марҳамат, бигӣ, ана ҷура, айпай кор боша. Ай, секен, оим сей, ребеса, да шокотокоре. Яка, я дақиқа бе, акаҷон. Якаҷон, я дақиқа бе, э, беча. Яка, яка, инсоф дори ё не бестак? Номард. Ту чӣ қафои ма сир кардеси, а? Ту ки ту? Инсофам надошти. Мо туро ранги одам гуфтем, бес як чира пурсем, гирехтӣ рафтӣ. Чӣ ба охи, чо кардам ман? Гуфтам бипурсам, ҳамин территория дар ҳоҷатхона ҳаста? Ҳа, ҳоҷатхона? Э, бо ман тарсидам, гуфтам и кия қаф. Ҳуна ҳоҷатхона, ҳуна ака, биё, биё, биё. Илтимос, мара нашахи аллакай дер шуд. Сейчас я заказ Яндекс такси, адрес. Ага. Эй, брат! Да, это ты. А, да, да, да. Это ты заказ делал такси? Да, 29, 15, это ты, да? 55 5! Да, да. Давай! Пошли. Здравствуй! Здравствуйте. Давай, куда едем, брат? Поехали. Куда? Душанбе, поехали. Душанбе, хорошо. Куда? Куда? Душанбе. Таджикистан? Да, да. Эй! Ты знаешь, здесь где? Нет, здесь где? Здесь Россия! Ой! Город Москва! Ой! Какой тебе Душанбе еще? Ой! Это машина, смотри, какая машина! Дядя, А? как надо доехать в Душанбе? Душанбе? Да. Иди в вокзал. Вокзал? Да. А там есть самолет, да? Самолет много, там есть Боинг есть. На вокзал, да? Да. Извините, пожалуйста. Что тебе надо? Дай отправить мне обратно деньги. Че? Деньги мои. Да. Деньги? Да. Ты какой деньги? 10 километров я к тебе пришел. Пошел вон отсюда. Быстро, выходи, машина, ты испачкал. Иди отсюда. Эй! Ҷиян, ман гуноҳи худма медонам. Ту коре кӣ, ки мара як сол битиян, 2 рӯз пас сари суд май. Тағоҷон, гап надорам, ту зиқ наша. Медонам, зиқ шудаӣ. Неки ма сара дар санг мезанам, туро аз зиндон мебирорам, тағоҷон. Раст ки мада бовар дорӣ, тамом. Агар мара як сол битиян, ҷиян, ку ма туро 5 миллион рубл метам. Як сола ту мебирои, тағой. Май пай даводав рафтам. Ман туро бовар мекунам, ҷиян. Корҳои тағойро як бало карда дидан наркур. Ин мардака як сол зиёд натам. Ин мега гуноҳомо медонам, чӣ гуноҳ кардаӣ, бача, тағой. Чӣ хеле Чо кади, ҷиян, чӣ шид? Чӣ хеле ки ваъда дода будам, на шавхо рафтам, на рӯз. Даводав, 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 як соле додам, тамом. Як сол пас ту озодӣ. Ҷиян, мегуфт, ту барои кор бисёр даводав кардӣ. Раҳмат, раҳмат. Тағоиҷон, ту одаме ҳастӣ, ки ман даводав накунам. Раҳмат. Тамоми ҷо давидам, тамоми ҷо, на шавхо рафтам, на рӯз. Маълум ай, чӣ буд, маълум ай? Неки ку агар ҳамин даводаво намешид ку, кор ҷазир мешид. Чихели, чихели? Тура ай сари суд ҷавоб додани буданд. Ман даводав кардам, ки як соло додам. Э, бача, я минут бе, чӣ гап? Ғам нате. О, чӣ гапа, я минут бе, охи чо кади ти та бо хе қавоқот гирифтагӣ? Кор Пеш надори, брат, пишти кору шава. Ма кор дорум, охи, я минут гӯш кун мара. Чи ай ҳамуҷо анами анами то омад? Э, настроение да ҷош нестам, мерам ай пей кору бору, зиндагӣ мешавад. Охай ку, бе нақл ки, охи, яки мо ҳаллш мекунем, чӣ гапай? Чиро нақл кунам? Чи саволе, чи? О, савол ҳаме, ки ҳар рӯз ба анамира қатъи арӯсу рафти, ирӯз бо беарӯсӣ чо кадай тра? Ҳамин қа савол буд? О. Духтур иҷозат надод. И касалӣ буд? Духтур омад, да се муштум зад, тиёқ шапум кард. Чӣ буд, тира ҳақ доштай, бои духтур тира мезадай? Охи, духтур оташ будай. Оташ? Ҳа. Бира ҳамун раҳ кати бира майли ака. Хай, ту чӣ омада як соата хати ман разбор дорӣ? Кадам ту очаш. Фикри ҳамин бепулиайда сари раҳа гирифта. Агар бимирам, кор намекунам инҷо. Дар ин хинаки одам бояд хоб куна, як телевизор бимона, Томи Ҷери тамошо куна, Ну погоди тамошо куна. И чӣ гапай охи дига? Чикар? Хеле як хабари хуш дорам, кайф мекунӣ. Э, агане олбе, олбе, как раз айсараку бе настроение будум. А, араку бугу, кайф кунам. Кучкарҷон, ҳозир занг задан, гуфтам, ки Кучкара депорт кардиям. Э, айсарат мона. Анаки нав депорт кунанд мумкин. Агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ҳамаро ба даст овардану ҳамин як гапа, як кора, ҳеҷ кори ма буд намешава. Ҳамсинфо занг гирифтан, уже кӯдакош қатима дарс рафтесия. Ина ма чӣ хел бифаҳмум? Икам як фикр дорум, бирам қатъи ҳамсоя маслиҳат кунам. Хоб боша, бедор боша, я бирам. Хайр, ҳамсоя, ҳамсоя, ин ҳамсоя маслиҳат, қатъи ҳамсоя хубай мегам, на ҳамин ҳамсоя, қатъи ҳамсоя, ҳамсоя каси зурайда. Димша, чӣ мегӯй? Ё сози ҳамсоя, ҳамсинф. Раҳмат, бидрои, димша. Э, ҳамсоя, ҳамсинф, чӣ мекунӣ? Хона намедроем, хона намешинем, я чахчах ма маслиҳат омадагим. Ё хован, э. Хова? Чӣ гапай, гамза? Бебача, и чӣ га, и чӣ кори навай бо? Ту гап та гапза, чӣ кор дар зиндагӣ ма, чӣ кор дорӣ ту? Э, ту гап та гапза, ама. Хай, биё, ман мерум, хеле наки дига. Э, мугамбо, худат медонӣ, ки ҳамаи ҳамсинфо занг гирифтан, ҳамсоё занг гирифтан, я ман монда. Ман як фикр дар сарам омад, мегум, бирам банк қарз бигирам, бирам зан бигирам. Чӣ хеле фикри ман чо кади бо? Хеле чо кади? Ай, банк қарз бигирам, зан мегирам, додар, я насиҳатат мекунам, дар ҳаёт ин кора накун. Чӣ ма охи, ҳама ҳамин кадестиян. Ма ай банк қарз кардам, зан гирифтам, шаво дар беруна ховум, хона медаром, занака мебинам, пагашини деяд, тез биро ай хона. Ханда таза, кучкаре, кучкаре. Раҳмат. Ҳамин мест мест гудаку пеш ру мея, баъзе вақт хандаам мегирам. Зав даврои зура хумо гузарондем, ҳамсинф будем, лаби оббозӣ мерафтем, дарёда ӯ ҳамсинф мо ғалати дури санг дароз карда даста. Поча шикаст, даёдам ҳаст, э. Шикасту, хеле буромад. Буромада буд. Рус гирифта буромада, хеле. Ҳа, даёд май, даёд, э, даёд дорӣ, шортик та дизи даку давбозӣ. Ҳамаи даёд май, ҳама дакала. Навбати подаи мо буд, мо омадам, тура зура кардам, илтимос, биё подавони мо бирем, дикаса подавони рафтем ку даёд. Як гӯспанд та киштем, хӯрдем. Даёд май, даёд, даёд. Отан чӣ гуфт, отан? Отан гуфт, ки гӯспанд ку, гуфти, гурд хӯрд, гурго худ монд, ау. Нагӯам, гӯспанд пеши ру мия. Хаб кунем, серо даёд май. Ҳамин 3 ҳафта пеш даёдта, кучкар мардак буд. 3 ҳафта пеш, бисту чанд сол пеш даёдум ки боша, 3 ҳафта чия даёдум меса? Не, пеши мо омадӣ, 4000 доллар ҳами қарз гирифти даёдта. 4000 доллар, ҳамаи ҳамин чизо дар калам ҳастаю, клянусь, ин ҳами корои ту, гапҳои ту даёдум нест. Ина нига, ахси кор, аки барвақт хестем, торик торик гуфтем, бирем говбозору молбозорро дайрон кунем, ахси кор да мошин заводить нашидеста. Э, кучкар. Ой, бугабу чӣ хеле сози саломатӣ Сусти, хуб. саломатӣ хуб. Чока чока Шумара, як хизмат гузаронам. Куҷо рафтисей? Ма бозор рафтисам. Бозор? Ма панҷшанбе бозори Кангир, гов бозор айку. Ҳамуҷа рафтесам, фаҳмидӣ? Чӣ кор карда? Бизнес, бизнес, ади ча? Э, меган ту ҳамин бо повышение ай гов, а? Э, ҳози бо гов не, бо дига чӣ бурдесам? Короче, бозори ади чӣ бурдан накор, мошина телаки заводи чава. Рафте, рафте. Телаки мошина. Э, бача, и чия? На тарс, кучка. И аждаҳора ира бозори Кангир да мебарем, мефурӯшем. Ё ранги гован, ёро меҷӯшӣ.